Ба худо, хуш омадед. Раҳмат. Дилмуроҷон, Мугамбоҷон, апои меҳрубон, хуш омадед. Саломат бошӣ. Хай, хонаи нам боша. Ҳазор раҳмат, хурсанд шудам. Насиб бугардона, ҳола. Хурсанд шудам. Ман рости гап, онҷо будам, ки акай Дилмурод гуфт, ки ҳаме донишманд хонаи нав када, якои табрик кунем. Як бовар. Хеш табора, ҳама касо омадеда. Ҳамин хона мегӯд, ба ёд ҳам намерасад. Як бирин. Ин ҳамин кашо кашо зиндагӣ додам, ки овора мешид, дига ба ин ҷо рафтан намерасад. Апа, апака, апа, апака. Апа, апа. Алам ту пай, я я я. Алам ту пай. Алам ту пай. Алам ту пай. Алам ту пай. Хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Шукр, Мугамбоҷон. Донишманҷон, бахшиш, ака, бу хандаи сахт дарастам. Не, хай, хитон медонед, ки ҳаметон гунга. Нефаҳмидум, мегум, ту як одами мақсад забондор, чӣ қадр омӯхтӣ, ман ҳайрон мешавам. Ба уҷа худаш фаҳмид. Фаҳмид? Чӣ гуфтум, фаҳмид уҷа. Ака, чӣ гуфтӣ? Хай, бахшиш, ака, чӣ гуфтӣ? Чӣ гуфтум? Ман мара пул гуфт. Гуфтум, ки кисаи чапи мада пулай. Бара, барои шиками меҳмонора тухму сосиска меги, биё.